ба муносибати 75-солагии ҳуқуқшиноси шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-майёри милитсия Абдуманнон Ғозиев маҳфили ёдбуд баргузор шуд. Дар он роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят, муовини раиси шаҳри Хуҷанд, собиқадарони вазорати корҳои дохилӣ, аҳли пайвандону дӯстон ва шогирдони марҳум иштирок намуданд. Ҳамчун нишони хотира дар назди ҳавлии марҳум Абдуманнон Ғозиев лавҳаи хотиравӣ гузошта шуд. Сардори раёсати вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов суханронӣ намуда таъкид дошт, ки воқеан ҳам ҳуқуқшиноси шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-майёри милитсия Абдуманнон Ғозиев аз чеҳраҳои мондагор ва шахсияти барҷастаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар буда, ҳаёт ва фаъолияти меҳнатии худро ба таҳкими қонуният, тартиботи ҷамъиятӣ, ҳифзу посбонии давлати ҳуқуқбунёд, тарбияи кадрҳои шоиста, бунёдкорӣ ва ободии диёр бахшидааст. یک راهبر بهترین بودن. حقیقتا من میدونم که گپای خوب گفتن درباره‌شون، ارزنده ترین انسان بودن. همه شاگرداش، همه زیردستاش تا امروز باید با نیکی یاد میکنن. این یک چیز از همه بهترین است وقتی که انسان با نیکی یاد میکنن، میگن که خاطره نیک این مرد ابرمرد مقامات کارهای داخلی گنرال عبدالمنان غازیев همه وقت در دل ما است. дар маҳфили ёдбуд бештар аз хизматҳои шоёни Абдуманнон Ғозиев дар назди ватан ва кору рӯзгори ин марди фидоиву сарсупурдаи давлату миллат сухан карда шуд. таъкид гардид, ки марҳум Абдуманнон Ғозиев яке аз шахсиятҳои маъруфи Тоҷикистон буданд. барои насли имрӯз бахусус кормандони мақомоти корҳои дохила як мактаби таҷрибаи кору ҳаёт мебошанд. омӯзиши ҳаёту фаъолияти ин абармарди ватандӯст дар тарбияи эҳсоси наҷиби ватандӯстӣ, садоқату хизмат ба ватан ва худшиносии миллӣ барои насли ҷавони мақомот хеле зарур аст. Шодравон дар муддати фаъолияти хизматиашон шогирдони зиёдеро тарбият намуданд, ки онҳо ҳоло хизматчиёни боломақоми милитсия фаъолият дошта ва ба унвонҳои баланди ҳарбии генералӣ расида баҳри ҳимояи ватани азизамон талош меварзанд, ки ин яке аз орзуҳои асосии Шодравон буд. боиси таъкид аст, ки маросими имрӯза ба солгарди таҷлиди ҷашни муқаддаси 30-солагии иҷлосии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки аз ҷумлаи рӯйдодҳои дурахшонтарин дар таърихи давлатдории навини мо ба ҳисоб меравад ва рушди такомули соҳа ва бунёдкориву созандагии асоси комил гузоштааст рост меояд. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон заҳмати пайваставу шоистаи Абдуманнон Ғозиевро чандин карат бо мукофотҳои давлатӣ сарфароз гардонидааст. аз ҷумла бо унвони баланди ҳуқуқшиноси шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-майёри милитсия бо нишони сарисинагии корманди фахрии вазорати корҳои дохилӣ барои хизмати аъло дар вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва даҳҳо медалу ифтихорномаву сипосномаҳо қадршиносӣ намудааст. маҳфили ёдбуд низ маҳз бо мақсади арҷгузорӣ ба кору пайкори ин фарзанди фарзонаи миллат гузаронида шуд. чун ба саҳифаи китоби зиндагиномаи марҳум Абдуманнон Ғозиев менигарем, мебинем, ки яке аз шахсиятҳои маъруфи Тоҷикистон буданд. барои насли имрӯз, бахусус барои кормандони мақомоти корҳои дохила як мактаби таҷрибаи кору ҳаёт мебошанд. омӯзиши ҳаёту фаъолияти ин абармарди ватандӯст дар тарбияи эҳсоси наҷиби ватандӯстӣ, садоқату хизмат ба ватан ва худшиносии миллӣ зарур аст. имрӯз фарзандону пайвандони марҳум Абдуманнон Ғозиев идомадиҳандаи кору пайкори падар буда бо заҳматҳои шабонарӯзӣ баҳри ободии ватан номи марҳумро боз ҳам зиндаву ҷовид нигоҳ медоранд. духтараш Гулчеҳра Абдуманнонзода имрӯз ҳамчун сардори раёсати коргузории суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият намуда истодааст. мегӯяд, ки саҳми падараш дар тарбия ва ба воя расонидани фарзандон дар роҳи рости зиндагӣ хеле бузург аст. саҳми падар дар зиндагии ман, дар фаъолияти кории ман бузург аст, барои он ки аввалан падарам ба мо роҳ нишон додану маслиҳат медоданд, баъд мо фарзандон ва мехостем ки бо ҳамин падари бузургворам сарбаландона обрӯи мартабаи падарамонро бардорем.
пост доштани хотираи арбобони давлатӣ ҷамъиятиву сиёсӣ ходимони илм маориф фарҳанг ва муҳофизони ватан ки аз сиёсати меҳварии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бармеояд имрӯзҳо ба ҳукми анъана даромадааст. ҳадаф аз гузарондани маҳфили ёдбуд ва гузоштани лавҳаи хотиравӣ ба муносибати 75-солагии ҳуқуқшиноси шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-майёри милитсия марҳум Абдуманон Ғозиев пеш аз ҳама зинда нигоҳ доштани хотираи ин марди фидоӣ маҳсуб мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотии Хабар.